бо дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони шаҳри Исфара баҳри истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба амалҳои созандагиву бунёдкорӣ ҷараёни тоза мебахшанд. боиси қаноатмандист ки саҳмгузории сокинону соҳибкорони маҳал дар маъракаи ободониву созандагӣ аз ҷумла мунфаршкунии роҳу кӯчаҳо ба анъанаи нек табдил ёфта мардуми меҳнатқарини шаҳр баҳри татбиқи дастурҳои раҳнамусози пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон талош варзида саҳми худро дар пешрафти диёри маҳбуб ва гулгулшукуфоии Тоҷикистони азиз мегузоранд. дар ин радиф сокинони деҳаи Офтобурӯи ҷамоати диёти Навгилем низ иқдоми неку шоистаро пеша намуда дастҷамъона барои ободии маҳалли зисти хеш аз ҷумла мунфаршкунии роҳҳо камари ҳиммат бастанд. ин ташаббусу иқдомоти созанда аз ҷониби сокинони ободкори деҳа соҳибкорони ватандӯсту саховатпеша дастгирӣ ёфт ва дастҷамъона мунфарш кардани роҳҳои дохилии деҳа оғоз гардид. сокинони деҳа мегӯянд ки саҳмгузорӣ дар ободии сарзамини аҷдодӣ кори савоб ва қобили дастгирӣ аст. дар маросими оғози корҳои мунфаршкунӣ таъкид гардид ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраку деҳоти Исфара беш аз 600 иншоот бунёд ва мавриди истифода қарор дода хоҳад шуд. дар натиҷа симои шаҳраку деҳоти Исфара беҳтар гардида садҳо нафар бо ҷойи корӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. дар баробари ин аз сокинон даъват карда шуд ки барои ободу тоза нигоҳ доштани маҳалли зисти худ бетараф набошанд ва барои иҷрои корҳои ободонӣ беш аз пеш фаъолнокӣ зоҳир намоянд. боиси қаноатмандист ки вусъати корҳои мунфаршкунӣ дар кӯчаву маҳаллаҳои шаҳр бо иштироки васеъи сокинон саховатмандон соҳибкорон ба кори хайрхоҳонаю дастҷамъона табдил ёфтааст. мо имрӯз асфалткунии деҳаро оғоз кардем. ният дорем ки 5 километр роҳро асфалтпӯш кунем. бо дастгирии деҳа, бо дастгирии ҳамин аҳолӣ, бо дастгирии соҳибкорон ҳамин корро то 35-солагии истиқлолиямон анҷом диҳем. чароғонкунӣ ман роҳҳоро анҷом додем то ин асфалтпӯш шудани ба ҳамин деҳа бо дигар ободониҳо бо нақша гирифтагӣ оянда то 35-солагии истиқлолиямон ин корро ҳамаша анҷом медиҳем. ҳоло корҳои мунфаршкунии роҳҳои дохили деҳавӣ аз ҷониби муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилии шаҳр бо маром идома дошта дар доираи ин ободкориҳо дар марҳилаи аввал зиёда аз 5 километр роҳҳои деҳа мунфарш карда мешаванд. то ин дам бошад бо иқдоми сокинони деҳа чароғонкунии тамоми кӯчаҳои деҳа бо сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. имрӯзҳо аҳолии аҳлу тифоқ ва соҳибкорони ватандӯсти ҷамоати диёти Навгилем кӯшиш доранд ки ин иқдоми некро дар дигар деҳаҳо низ идома дода ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои муносиб истиқбол гиранд. чанд тан аз сокинону собиқадорони деҳа шурӯъ шудани раванди таъмиру азнавсозии роҳҳоро нишони сарҷамъиву якдигарфаҳмӣ ва устувории сулҳу субот дар ҷомеа ва якмаромии сохторҳои давлативу ҷомеаи шаҳрвандӣ дар самти ободу зебогардонидани диёри маҳбуб арзёбӣ намуданд. дар арафаи ҷашни бузурги миллии мардуми шарифи Исфара бо вусъати корҳои ободонӣ дар ҳар як маҳалли аҳолинишин шаҳраку деҳот ва корхонаву муассисаҳо ҷаҳд доранд ки ин шаҳри бостонӣ боз ҳам рушду тараққӣ ва зебову ороста гардад. Собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, ахбор.